бори аввал маркази миллии тестӣ боз як даври қабули донишҷӯёнро оғоз кард. дар душанбе бунёди метрои хурд оғоз мешавад. модаре ки фарзанди уйгаашро бераҳмона латукӯб мекард боздошт шуд. вакилон бо интихобкунандагон мулоқот оростанд. дар шаҳри душанбе фестивали бозиҳои миллии варзишӣ доир мегардад. паҳлавонони тоҷик дар ҷоми ҷаҳонии казахкуреш дар қазоқистон соҳиби 3 медаль гардиданд. маркази миллии тестии санаи 4 сентябр ба қайдгирии довталабонро барои иштирок дар даври комилан нави имтиҳонҳои марказоидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии тоҷикистон оғоз кард. дар ин бора сомонаи маркази миллии тестӣ иттилоъ медиҳад. гуфта мешавад нуқтаҳои ба қайдгирии довталабон дар 9 шаҳру ноҳия хорух, хуҷанд, панҷакент, бухтар, кӯлоб, сино, шоҳмансур, данғара ва рашт ташкил шудааст. муҳлати даври сеюми ба қайдгирӣ дар шаҳри душанбе то 13 сентябр ва дар шаҳру ноҳияҳои дигар то 12 сентябр муқаррар гардидааст. дар ин давра хоҳишмандон метавонанд худро номнавис кунанд. дар душанбе бунёди метрои хурд оғоз мешавад. барои корҳои омӯзишиву лоиҳакашӣ аллакай $200,000 ҷудо шудааст. дар марҳилаи аввал бунёди метро аз дарвозаи ҷанубии пойтахт то бинои сирки давлатӣ бо масофаи беш аз 10 километр ба нақша гирифта шудааст. вазорати нақлиёти тоҷикистон ва бонки содироту воридоти Кореяи ҷанубӣ ҷиҳати маблағгузории лоиҳаи бунёди роҳи оҳани шаҳрӣ ва метрои сабук дар душанбе ёддошти тафоҳум ба имзо расониданд, ки тибқи он Эксимбонки Кореяи ҷанубӣ $200,000 ихтисос медиҳад. намояндагони бонки мазкур розӣ шуданд, ки на танҳо корҳои пешакии таҳқиқӣ, ҳамчунин лоиҳаи сохтмонро низ таҳия намоянд. дар назар аст, ки бунёди метро дар душанберо ширкати миллии роҳи оҳани Кореяи ҷанубӣ ба зимма гирад. ин ширкат пешниҳод кардааст, ки дар пойтахти тоҷикистон метрои рӯизаминӣ бо истифода аз системаи метрои сабуки баландсуръат месозад. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз боздошти зане, ки дар як навор кӯдакеро бераҳмона латукӯб кардааст, боздошт шуд. ин навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда мавҷи вокунишҳои зиёдеро ба бор овардааст. вазорати корҳои дохилии кишвар хабар медиҳад, ки вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби кормандони милитсияи шӯъбаи милитсияи ноҳияи қубодиён як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда. зани дар навор инъикос ёфта муайяну дастгир ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуд. ба иттилои вазорати корҳои дохили ин шаҳрванд Бӯриева Гузалхон Собировна соли таваллудаш 1989 сокини деҳаи Шоғарави ноҳияи Қубодиён мебошад, ки писарбачаи ноболиғ Мама Раҳимов Иброҳим Илҳомҷонович соли таваллудаш 2013 писари ӯгаяшро латукӯб намудааст. вазорати корҳои дохилӣ таъкид намудааст, ки вобаста ба ҳолати мазкур маводи зарурӣ тартиб дода шуда мавриди баррасӣ қарор дорад. бо дастури шӯрои маҷлиси намояндагони маҷлиси олии кишвар, вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ Парвиз Шодизода, вакил аз ҳавзаи интихоботии Панҷакент рақами 21 ва Музаффар Маҳмудзода, вакил аз ҳавзаи ягонаи ҷумҳуриявӣ дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо интихобкунандагон мулоқот баргузор намуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ифтитоҳи мулоқот аз нақшаи пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойдории истиқлоли давлатӣ, маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ дар таҳкими қонуният, афзун намудани дастовардҳои даврони истиқлол сухан кард. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ дар бораи фаъолияти маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ, нақши он дар таҳкими заминаҳои ҳуқуқии истиқлоли давлатӣ, қонуният, баррасии муроҷиати интихобкунандагон ҳарф зада, ҳозиринро бо ҷашни 32-солагии истиқлоли давлатӣ шодбош гуфтанд. дар мулоқот вакилон ба саволу дархости интихобкунандагон посух гуфтанд. чунин мулоқоту суҳбатҳои вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ бо интихобкунандагон дар ташкилоту муассисаҳои шаҳр идома меёбад. бахшида ба 32-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташрифи сарони давлатҳои Осиёи марказӣ санаи 7 сентябр соати 17 дар муассисаи давлатии Боғи Ирам таҳти унвони намудҳои миллии варзиш рукни асосии фарҳанги миллӣ, фестивал бозиҳои миллии варзишӣ ва барномаи фарҳанги фароғатӣ доир мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар.
фестивал бо ҷалби устодону мураббиён ва донишҷӯёну варзишгарони муассисаҳои таълимӣ ва тайёрии варзиши ҷумҳуриявию шаҳрӣ ба нақша гирифта шудааст. дар он 47 намуди бозиҳои миллии варзишӣ бо тарзу усули маҳаллӣ ба маърази тамошо гузошта мешавад. ҳадаф аз баргузории фестивал эҳё намудани бозиҳои миллии варзишӣ ва ба ин васила муаррифӣ намудани фарҳанг, тамаддун ва таърихи халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар шаҳри уштоби ҷумҳурии қазоқистон ҷоми ҷаҳони казахкуреш баргузор гардид ки паҳлавонони тоҷик дар ин мусобиқаи сатҳи баланд тавонистанд ба гирифтани 3 медаль мушарраф гарданд. дар ин хусус амид ховар иттилоъ медиҳад паҳлавонони ҷаҳон аз 20 давлати олам барои ба даст овардани ҷом ва медалҳо дар вазнҳои мухталиф байни ҳам рақобат намуданд. ҳайати 8 нафараи дастаи мунтахаби тоҷикистон таҳти роҳбарии Сорбон Абдулҳаев ва 7 паҳлавонони дигар ба мусобиқаи мазкур ҷалб гардиданд. мусобиқа таҳти ҳимояи Федератсияи ҷаҳонии гӯштин барпо гардид. қобили зикр аст ки варзишгарони тоҷик дар ин мусобиқоти сатҳи баланд ҳунару маҳорати воло нишон дода дар натиҷа ба гирифтани 3 медаль аз ҷумла 1 нуқра ва 2 биринҷӣ мушарраф гардиданд. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.